ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен. имрӯз видеои мо сар мешавад. тайёрагӣ ба рӯзи идай. иди фитр ба ҳамаи шумо муборак бошад дӯстони азиз. ман намиҷа камтар шириниҳо гирифтам барои кӯдакҳоро. амиҷа ози шавай вай кардеса пакетошро тиёр кунам ки саҳар ҳар рӯз кӯдакҳои ман барвақт мехезанд. 5-6 аллакай бедоранд. саҳар қате ки бедор шидан вай мекунанд. интизоранд ки пакетшона ти барвақтарак омӯхта шидагиянд. ҳар ида ки ид қариб ки биям мепарсанд ки кадом числаҳа гуфта вай хурсандӣ мекунанд. барои ҳамин пакетошона тиёр кунам. моно саҳар ки хестан тиёрҳак метием. ҳам ида бигем бача димагема рӯзи зудрӯз шабо имрӯз қати ид як омадагия ҳамаш якҷоя мегзара иншаллоҳ. гуфтам уида хай пухту пас кардам тиёрагӣ дидам удам нама як нафар омадак тамом и карат саломатим хуб набуд. дар ҳамон ҳисоб гуфтам ки намекунам. ягон чи ки бо шавҳарам гуфт ки хай кунӣ гуфт ҳиш кардам ки наомад. худамон мехӯрем. бо имрӯз камтар самбуса чакчаку урзуқу кулча кардам. саҳар иншаллоҳ бо шӯрбо мекунам хуншӯрбо барои ид. хай ягон нафар ки омад бо хубтар меша. як каса жда дорам. ҳаваёрам саҳар мебинем гуфтан агар иҷозатшон ки додан шавҳарошон мебиян иншаллоҳ. ман пакеташона тайёр кардам. насиб иншаллоҳ саҳар ки хестан кӯдакода метиҳам бо хурсанд мешаванд. инҷода ман дарсухунро рост кардам. дарсухунро рост кардам тиёр кардам. ек карат худам торт накардам. торти магазинӣ гирифтам. камтарам ин урзуқи чакчаку вайша худам гуфтам оли самбусара навардам кулчара. яке меҳмоно ки омад самбусара гарм карда мебиёрам. кулчарам ба қати авқот ки қоқ нашава кулча. тарбузу харбузашам оли навардам. ҳам чизое ки қоқ намешидагира ҳозир бировардам. меҳмоно ки омад бо мондагиша. марҳамат кадомед ки наздик боше биёед бори дигар. иди фитр муборак боша ба ҳаматон.
اینجا اوقات من کردم، اوقاتم تیار شد. فیلتر کشتم که مهمونا که آمدن بعد میکشم، گرم کرده بو میکشم. یا زیلنم میده کردم تیار مونده. یا سامسون از شاوک تا گرده на клеенка печёндым шуд. Мекунам када гарм мекунӣ када меомад, гарм как ва мекашам. Ми рӯзи бистон ба ман ҳам рӯзи хурсандӣ буд, ҳам камтар рӯзи зиқиям буд. ай хурсандӣ ҳам рӯзи иди қурбон буд, ҳам рӯзи зудрӯзи бачаам. Зиқиш ҳамӣ буд ки рӯзи ид, рӯзи зудрӯзи дадаҷонам буд. Аллакай дуюм зудрӯзша ки дадаи ман нест дар қайди ҳаёт. Барои ҳамин хеле зиқ шудам ки қати ид ҳар дошт, як омада рӯзи зудрӯзиш ҳам рӯзи ид. бе падариам қадар қиин буда ки як ранге ки дарде ки фаромӯш намешаванда астдай, ҳамон хел астдай. вақте хуморит мегира, меги ки занг занам, гап занам, неки афсӯс ки нест. 1.5 сол меша ки ман бисёр зиқ мешавам. дар Тоҷикистон боши хештавор, мисол фарзандои падар аста, камтар ҳишот ба ваё меша, хиёл мекунам қадар зиқ намешӣ. даи ғарибиам таре аст ки ҳишка нест хештавор дар наздат. бисёртар ёд мекунӣ, бисёртар ба ёдат мерасад. то ҳол ман бовар надорам ки мақсад дадаи ман дар қайди ҳаёт нестай. ҳоло ҳам умед дорам ки ман Тоҷикистон ки рафтам, дадам пешвозу мебирояд. дар фироқат зору нолонам падар, бо ду чашми ашк резонам падар. рӯзи маргат дур будам аз барат, то ҳанӯз хотир парешонам падар. тифлиямро ёд орам лаҳзае, бо дили пурдарду дармонам падар. аз ту ман омӯхта сабри зиндагӣ, ای حیاتی نابسامانم پدر. دردمندان را بودی درمانی جان، ای دوایی درد و درمانم پدر. از سری من رفتی و ماندی مرا، بی کس و تنها و سرسانم پدر.